ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёмбари охирзамон муҳаммад ибни абдуллоҳ лайҳ слу всм амобд асам варматулҳ вабарак дарси бистунуум ба нишонаҳои қиёмат ки иборатанд аз баромадани даҷҷол фуруд омадани исо алайҳи салом аз осмон баромадани офтоб аз тарафи мағриб ва баромадани ҷонвари замин аз ҷои худ имон меорем ъне ба аломату нишона доштани қиёмат имон хоҳем овард ки агар онҳо зоҳир шаванд бешак ба наздикшавӣ ва омадани қиёмат далолат менамоянд ҳама аломатҳоро расулло с вм дар ҳадисе ки дар бораи қиёмат гуфта баён фармуданд албатта қиёмат ҳаргиз барпо нахоҳад шуд то ин ки даҳ нишонаро бибинед ва шурӯъ кардан ба зикри даҷҷол ва ҷонвар ва баромадани офтоб аз тарафи мағриб ва баромадани офтоб аз тарафи мағриб ва фурӯомадани исо алайсаломад ин аломатҳои бузурги қиёмат мебошанд ки аломатҳои кӯчаки дигар ҳам дорад коҳин ъне фолбин ва арроф ва арроф не мунаҷҷимро бовар намекунем ва инчунин ҳар касе ки мухолифи қуръон ва суннати паомбар м ва иҷмои уммат чизе даъво намояд ӯро тасдиқ ва бовард нахоҳем кард коҳинон ва мунаҷҷимонеро ки даъвои донистани илми ғайб намуда ҳар чизро пешгӯӣ мекунанд тасдиқу бовар нахоҳем кард зеро ки аллоҳ таъоло мефармояд ва ҳеҷ кас намедонад ки фардо чӣ хоҳад кард 3 ва дар ҷойи дигар фармуд бигӯ ҳеҷ кас дар осмонҳо ва замин ба ҷуз аллоҳ илми ғайбро намедонад — 5 ҳамчунин расули акрам с а вм мегӯянд ҳар касе ки ба назди ҷодугар ва фолбин равад ва ҳарфҳои онҳоро тасдиқу бовар намояд дар ҳақиқат ба дини муҳаммад с л вм кофир гардидааст ҳадис бо ривояти тирмизӣ ва имомҳокам во аз ҳамин ҷиҳат ҳар шахсе чизеро мухолифи қуръон ва аҳодиси паомбар сл л всм ва иҷмои уммат бошад иддао кунад ӯро маҳкум намуда суханашро рад хоҳем кард хулоса ба нишонаҳои бузурги қиёмат имон меорем ва коҳинону пешгӯёнро ва ҳар касе ки хилофи қуръон ва суннат иҷмои уммат даъво намояд такзим намуда бовар нахоҳем кард